Мо мепурсем, шо ча ту чӣ хел ғалтидӣ дар ҳами Тоҷикистон, ай куҷо омадӣ? Ҳамуҷа ма никоҳ кардам, ҳамуҷа ма чӣ худм зак гирифтам. Забони тоҷикӣ пурраи худмон қади гап мезанед. Тад аз ҳамсоя гап мезананд тоҷикӣ, ма гумам, оё чӣ мегӯянд, ман намефаҳмам, мо кай ман тари ёд бигирам чӣ? Атам гирифта ёчама аввал омада иҷада хона харида, баъд рафта московский моро гирифтан омадан. Не ки ма доим ними ҳама килинора мегум, килини худ мани мегум, чени хуштомани ма дар дунё ба фикрам хуштомани хуб набуд. Тамоми расму усули тоҷикиро ай тоҷикои модам бигем нағзтару хубтар медонем. Ҳар одам ки шука дариҷа миллати дига ки боша, чор деволи хонаи шуша бикапа, дига ҳечи не, чор деволи шуша. Падарам дар Россия таваллуд кардагия, Рузаевский район, село Балдова, улица Никольская. Цыпигин Федор Петрович. Модарам не амуҷа, Цыпигина Татьяна Васильевна. Хай атам ду акав додар доштааст. Атам комбайнёр кор мекард ҳамун колхозда, пеш кардам буд. Соли 64-ум хоҳари майдаким таваллуд шидагия, 4 сола буд. Намеоя, намеоя, намеоя кор. Зик шудам, чӣ ба намеоя, чӣ ба намеоя. Пеши хонам да прожектори калон мондагия, рӯшанӣ кеста иҷода нестай, ҳамсоя омад, атам не, ҳамсоям омад, атам не. Баъд мерем, авра мепурсим, мега озр меоя, озр меоя. Ё дум ба дум гандума ҷамъ кеста будан. Аввал гандума зиминда хов намекунанд ку. Ряди охирин ба атама расидааст лявиҷи буракда. Бункераш пури гандум. Хай акибша кара холӣ мекуна. Бункер вазмӣ кардааст, атам чапа мешава. Катями комбайн, катями ҳама чизаш. Се ғел метааму комбайна, хай насиби тақдираш набудааст, зинда монд. Ҳамуҷа шиштагим, хоҳари майдаким гиря кеста, гиря кеста, ҳамика хаб медорем, намекуна, намекуна. Атама милисиё меоранаш. Меоранд, та ранги рӯ надора атам. Пахтавори сифед. Очам тарсид. Гуфт, чӣ гуноҳ кардааст, шумо овардин? Мега, ҳеҷ чӣ гуноҳ накардааст. Хоҳарам 4 сола буд. Гуфта чапа шидааст, ина овардед. Хай дига атам кор накардааст, касал шид, касал шид, саат шидааст. Баъд бо ба сараш омадааст, биё комбайн нав биги кор пешкадам буд ҳаму колхози, колхози Ленини, ҳами кишлоки худам, улица Никольскийда. Баъд атам ба кала нагирифтааст. Ма гуфт, дига комбайн намегирем. Хай ки намегирӣ, гуфтааст, биги ҳаму чизора. Бира, як комбайни нав қабул кава, мардаки дигара бите. Рафт, комбайн нав овардааст, як одами дигара додааст ҳаму комбайнава. Хуча баъд я трактори майдка пеширдай ка тележкачайку анамура додан. Баъд колхозда кор мекард, аму фермода гусалачора алаф мебурд. Очам говҷӯш бурд дар ферма, амуҷа 35 гов ҷуштааст. Ма кати очам мерафтам, ёрдам медодам. Баъд дигар там касал шид, касал шид. Учинда 11 сола набуд, синфидара буд кардама. Зимистон буд, се чор дугонам Россия, Москвара кишидан, як холашон амҷа буд. Омадам ба сари ма: мо Россия, Москва мерем, шоки зимистона харӣ. Мо мепурсем шо: ту чӣ хел ғалтидӣ дар ҳами Тоҷикистон, ай куҷо омадӣ? Ба хай, ҳами ба мо нақл карда медод, ки хай, атат аскарӣ рафтай, аскариро буд кардай. Баъд ман қатъи дугонам дар поезд шиштагӣ будам. Мега, ки хай, қатъи дугонам чақчақ кардам, ӯ падари ма ка чақчақ кардай, ӯ ай дугонаи очам адреси очама пурсидай, ки хай, ами фалон кас кияй, чӣ хелай, чӣ хел. Хиёли очам, ки ӯ адреси дугонаша гирифтааст, ака чӣ медона, ки атам адреси очама худша гирифтааст. Ман парво надоштам. Баъд ман хиёлем, ки адреси худша додааст. Хай, ман мошин овардам, шиштем, бо рафтему. Ӯ солдат амраш айму Саранский области худмон будааст, урӯз буд. Баъд и поезди дигар иса мешина. Полный хай адресша гирифтааст. Атам омадай Тоҷикистон, атам аями Ховалингай омадай, ами ватани худаш омадай, чанд қаре истодай. Хай, ҳамиҷа бо гашта, бо ба ҳами адреси очам Россия рафтааст. Моҳи март мешава, уҷа урусо дамтари печкай таш нун, хлеб мепухтем, ҳама чиз бо торда ранги микатай хов мекардан зимистунода. Ма кати очам дроз кашидагӣ будам, хоҳарам, чор хоҳаракав, додар надорем, чор касем. Се хоҳарам дар, дута дар мактаб, майткакиш дар хона. Ӯ сагҷа ки дест, ҳамуҷа очам гуфтааст: ку, нигаҳ ки, мумкин Ирина майдаки, хоҳарам ном дора, гуфт, мумкин Ирина пури хок, чангай, лояй, саг нашинохтаасташ. Ман нав гуфтам, ай тори печка мефурам. Оча мега, ки момамака, ман мехезам, дара ҳуй мекунам. Оча мега, ки не, ман мехезам, мехезам. Мега, ки атат омадай, дар пушти дар атат истодагия. Мегум: ай куҷо омадӣ? Мега, ки ман ҳами адреси тура ай дугонат гирифтагӣ будам дар ҳамун поезд, ман ҳамин адрес қатӣ гашта гашта бо омадам ба сари тура, ту маъқул шидаи. Мақсад, хай, очам гуфта: хай, биё, бидро. Дам назадам очама, ҳечи нагуфтам. Ай кишлоки мо бо 70 километр уҷа райони калонай. Одамо ки дер мемонанд, техника намеоянд, хона ба хона тақсим мешаванд. Барои ба дуруни ҷангал мерай, пури гиргай. Бо митаримо инми качимадонда айгулаки 40 пишоки одамона хонада хоб мешаванд, амудо мерем. Як шаб хоб мешаванд, ду шаб хоб мешаванд, пишокҳои таршона ба дар мекунем, афтоб мекунем. Хонаи олода дорам, ба мо одамора кок мекунем. Хай, очам фикр кардааст, амтари одамай рагзара як усу бояд бирава. Ма дам назадам. Хай, рӯзи дига ҳаво вайрончо будааст, и атай лола истод. Рӯзи дига бо истод. Аму кати очам нагуфтааст: ҳаво соз шидеста, чӣ ба намерава? Баъд ма дугона шав хонаи дугона мерафтам, рӯза кори хонара мекардам. Ма калони гулаки очам будам, акав додар надорам, а паси ма се хоҳар. Баъд рафтам очаи дугонама, гуфтам, гуфтам: амтари, амтари корай. Ба мега: ту чӣ кат хитаблан мегирӣ, итаута мекунӣ? Меояд очама мега. Қатъи бобоу момам гап задан, маслиҳат кардан, хай, розӣ шидай бобоу момам. Баъд дига, хай, очаам гиря мекуна, чӣ мекуна. Баъд, хай, гуфтам, таре ки боша, гуфтам, буги, ташкил ка, хеш саворота фарёд ка, тӯйта бигзарон. Мара тӯи худира кардан. Ҳама ҳар миллат, ҳар зал чӣ дорада, марака дорад, тӯй дорад зал. Ҳамуҷа ма никоҳ кардам, ҳамуҷа ма чӣ худм зад гирифтам, тӯя гузарондем. 1-уми апрелда соли 72 ма шиштам поезда, соати 10 бега шав ма Московский расидам. Соли 72-юм то соли 80-а Московскийда зиндагӣ карданд. Мо қатъи апам ҳардмон зодаи ҳамун Московскием, ака, ҳамунҷо таваллуд шидагием. Тад аз ҳамсоя гап мезананд тоҷикӣ, магӯям, оё чӣ мегӯянд, ман намефаҳмам, мо кай ман тари ёд бигирам чӣ. Баъд садик ӯй мешава, мара садик заведующий мебара московский дака. Кати гулакҳо кор кардам, 11 гулак доштааст. Ё ба ман уруси тоҷикӣ мегӯянд, ман ба ёра урусӣ. Ман ёра намефаҳмам, ё ёра намефаҳмам. Меом хонада, мегирям, мегирям. Ин мардак мегира, миёнаи дафтар варақ мезанад, та хат мезана, исмша переводи гапҳои тоҷикӣ, исмш урусӣ, исмш урусӣ, исм тоҷикӣ. Баъд амура дигар ранги маҳаму дар ягон университет, ягон чиз баланда мекунам, амура гуфтам, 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 хай навозир чапу рост гап мезанам. Баъд соли 80 атам гирифтаи очама, аввал омада иҷада хона харида, баъд рафта Московский моро гирифтан, омадан. Атам пеши ватани худаш, пеши авлодои худаш омадем. Хай, соли 82-юм ами Ховалинг омадем. Райкомда файрод кардам, учинда урус иҷа кам буд. Баъд мара файрод карда райком, аз соли 82 то соли 88-та ё н ман ҳамуҷа кутиба кор кардам. Соф мо намегем, ки ҳамин миллати ғайри тоҷик, мисол миллати ай Россияй, умуман ҳис намекунем. Ҳамида забони тоҷикӣ пурраи худмон қади гап мезанад. Ин соҳиби дута фарзанд, фарзандакошам ҳардаш хай ҳамун тоҷикӣ хондагӣ. Хлеб мехӯрдем, як хлеб мебурд, ҳамсояра медод, мегуфт, ки очаи фалонӣ, ами хлеб ҳабги мора як нунак бите, мора нун мефора. Баъд хай медод ҳамсоя. Баъд оста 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 гуфт, ки ман дигар худам ай худам изо кашидам. Оли ҳамсоя мега, хай худат ба кӯ мефорад нунухӣ. Ҳамсоя ёд дод. Хай, бо мо калон шидем, бо ин мора нуну ову авқоту хамиркуниву ҳамаи чира нишон дод. Хисир ма дидагӣ нестам. Аму московский да будам, хисирам касал шидаст, мегуфтира, ами килин урусима биёр бинам, килин урусима биёр бинам, биёр бинам. Наёвардастам, мурдаст, надидам. Не ки ма доим ними ҳама килинора мегум, килини худ мани мегум, чени хиштомани ма дар дунё, ба фикрам, хиштомани хуб набуд. Аҷоиб кампир буд, аҷоиб, аҷоиб, аҷоиб. Мурд, очай Лола гуфт, оли я ивари дига дорам, аида калонай, ивари майда кимай меоя иҷа, худо бигирад, мега, ина чанд сари сол мега, ман не ама мегуфтам, не хола мегуфтам, ма кампир мегуфтам. Чанд сол ина кампират мурд, нагуфт халим, нагуфт бачам, нагуфт духтарам, ҷон додааст. Очай Лола гуфт, ту чӣ дил ура ёфтӣ? Ма гум шахича пурсам, чӣ дил ёфтам. 22 сола мо ҳамсояем якдигар қатӣ. И одами хубай, моро инми дар як касалии, бемории, марг, мурда ҳамамна дастгирӣ мекунад. Омад рафташ созай байни мо, инми хабармон мегира, хабарш мегирем, як рӯз набинемиш, одамш рӯй мекунем. Гарчанде ки агар ғайри миллати мо ҳам бошад, нисбати миллати мо, нисбати ҳамсоягарида бисёр инсони хуб аст, инсони меҳнат мекардагиай. Шавҳаршам инсони хуб буд, бисёр инсони хуб буд. Мо дар ҳамсоягарӣ қатъи ҳамаи ҳамин аҳли гузар тамоми расму усули тоҷикиро ай тоҷикои модам бигем нағзтару хубтар медонед. Ин ай соли 97 то имрӯзана манҷа ҳамсоям. Уҷани одамои хуб буданд, ҳурмат мекарданд, мара када витада, нунбандида, тӯёда, ними ҳама ҷа. Иҷаниам хеле не ки ҳозир надорам фарак дига. Мерам, хай, балешон мегум, баракалошон мегум, меом ҷа килина мегум, нунбандора ягон авкот ки такаву такава. Худам дига наметавонам, ҷонам. Ман аз зиндагим розӣ будам. Ай мардак, мардаки хуб буд, нагуфта иҷа пхесуҷа биши, ҳичи ҳичим намегуфт. Атаму очам ҳардаш зиндагии соз доштанд. Мо ягон гандагӣ атама надидем да, ки мақсадам и очама ягон гап бига, ягон чӣ куна ё ки тангравиш куна, ки мақсад ту хай ай дига ватанӣ, бира ватани худат. Наоборот, очам намерам мега, намефорам ватанам, намерам. То инами чиқота ина зиндагӣ дорем. Хай, мо я апа дорум, я додар дорум. Ами Тоҷикистона дӯст медорам. Ҳар одам ки шу кард дар иҷа. Миллати дига ки боша, чор деволи хонаи Шуша бикапа, дига ҳечи не, чор деволи Шуша анами фоида дора, дига ҳеҷ фоида надорад. Соли 2010 учғод хай падарам зинда буд, роиш кард. Зимистон да роиш кардем, яки вақти хеле агарода намерава. Говмол ма ки нигаҳ мекуна, агарод ма ки нигаҳ мекуна гуфта намерава. Баъд зимистон да моҳи декабр да роиш кардем, гуфтем ки бира соли навиро ҳамунҷа бигзарон, биё. Соли 2010 рафт, ай ӯ рафт, телефон кардесай ки ман миём, мара иҷа нафорид. 15 рӯз истод, 10 рӯз истод. Хоҳарша маҷбур кардае ки бира дарав, билет ма бигӣ, мара роӣ ки мара иҷа нафорид. Ҳам телефон мекард, сози нағзӣ намепурсид. Айвал мегуфт ки гову молам чӣ хелай? Мегуфтем ки гову молат созай, нағз, ҳамаш ина каҳ кардагӣ, сер ов додагӣ, ҳамаш созай. Ту фикри гову молта накун, ту дам бигӣ даму Ленинград. Яъне ма иҷа зиқ шидам, наместам, миём. Инам 2 ҳафта истодам, хушам ба ҳамун хона. Телефон мекунам, не ай гулакон мепурсидам, не ай ҳамсоя мепурсидам, ай фақат ай гово мепурсидам. Хеле омадам, дроз кашидам, ай гуфтам, ма говома надидам, оғил такун бакун бастагӣ будан. Даромадам, ҳамаш хован, ай гуфтам, бихӯрам ту не, ҳама хестам, бо гуфтан гово. Ай оча гуфтад, говора девона кардӣ, чӣ гуфтест айта? Аму занака баракаташ инами чиш, аяму хоташа, аяму ширдошай.